ассалому алайкум мухлисони канали Савду Тиҷӣ. Бардро ва хори азиз ҳама каса созен хубен, саломатиётон хубай, настренатон созай. Бардро имрӯз чӣ хеле десен як навори пачкай дига, навори хубай не ки навори тенҷай биге мешава. Заминои фурӯшӣ ҳастаи хонаҳои заминӣ ва квартираҳои арзон амондагием. Бардро якм хонаҳои заминиро гап мезанем, баъд квартираҳо ба ҳам хел меравад. То охирша тамошо кунед, хулосаи гап тенҷи бад омадагия бардро ва барои дастгирӣ кардани мо чӣ хеле ки дастгиритон гаре нисидагия. Ҳамин як доналай ки бепула биҷхен, ҳамин видеоро дар имотон падилица кунен, чизи фурӯшӣ дошта бошен, нами рақамода дар WhatsApp бинависен. Рафтем. ва дӯстони азиз, якм эълони имрӯза пешаи навора сар кардан бародро бо диққат рӯи экрана нигоҳ кунем, бо диққат гӯш кунем, фақат рӯи экрана нигоҳ кунем ки вақте мо гап мезанем гӯш кунеда бардро бо наген ки не нархиш чанд буд аёдон биромад. Хоб дӯстони азиз, ин хонаи десем бардро хонаи фурӯшие қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, дар хона 6 сотиқ замин. Хонаҳо коробкаи чӣ хеле десен, соҳиби хона гуфтагия ки хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, дар тарафи Гулбоғ будай, ана ду дар хона, кухни, баня, туалет ҳамаи чӣ будай бардро ҳавли 6 сотиқ заминай. Ва ягон мошини тенҷам боша алишам мекунам гуфтагия. чӣ хеле гуфтам бардро 6 сотиқ замин дар хона коробка, ягон мошинам боша алиш мекунам гуфтагия. Нарх ҳозир бугум бардро, нархиш 40,000 сомонӣ. Арзон ҳам мешидай. номерои телефонаша занг бизанед. бардрои азиз, эълона давом метем. Бисёри бардро хоҳаро дар видеои пешина нависта буданд ки мо дар заминои арзон биёвем. Ба ҳамин хотир бардрои на як замини фурӯши дига қарор дорад дар ноҳияи Хуросон. дар ноҳияи Хуросон бардро чӣ хеле гуфтам, 6 сотиқ заминай, замини холӣ, ягон хона надора бардро. Ягон хона нест, фақат гирдиш маҳкамай чӣ хеле десен, дарвоза надоштай, хая дарвозаи фасони мисол 3-4 ҳазора мезанед, тамом. Хонара мекунӣ, медрои зиндагӣ мекунӣ. хулосаи гап бардро 6 сотиқ замини холӣ дар ноҳияи Хуросон, нархиш 48,000 сомонӣ мега. 48,000 сомонӣ, 6 сотиқ замин. чӣ хел нархи арзонда бовар кунен. ина номерои телефонаш, касе харидорен, занг бизанен бардаҷоно. бардро ва хоҳарои азиз, эълона давом метем. аз шумо хоҳиш мекунем ки ҳамин як дона лайки бепула биҷхен, ҳамин видеоро дар имотон падилица кунем, бо як ягон хонахар пайдо мешавад, бо як савоби мову шумо мешавад бардро. хоб бисёри бардрои ғарибмон, бисёри ай Тоҷикистон бардро хоҳиш карда буданд ки ай шаҳри Душанбе мо дар заминои арзон партов, ба ҳамин хотир бардрои на як замини арзони дига қарор дорад дар шаҳри Душанбе, райони Харангон гуфтагия бардро. соҳиби замин гуфтагия ки 6 сотиқ замин дар болои семензавод. 6 сотиқ замин дар болои семензавод, маҳаллаи Гилдара. замин фурӯхта мешавад, документош 100% овсветчам доштай бардро. хулосаи гап, замини фурӯшӣ гуфтам 6 сотиқ замин дар шаҳри Душанбе, нархиш 45,000 сомонӣ мега. бо арзонам мешидай. ина номерои телефонаш, занг бизанем бардаҷоно. дӯстони азиз, эълона давом метем. бардро заминои фурӯширо гап мезанем, баъд хонаҳои заминира, баъд квартираҳои арзон да мегзарем. як ҷода ёнбош кунед, видеои маро то охирша тамошо кунед. бардро ин замине десен қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, 5 сотиқ заминай. хоб соҳиби замин гуфтагия ки замини фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, ду времянка дора, як кайлдорам доштай, ду тарафи ҳавлӣ маҳкам кардагиай, овуш бидай бардро свеча ба қарибӣ мегзарондиян. заминои навай бардро тарафи раҳи Шурча, ноҳияи Ёвон, тарафи раҳи Шурча. срочни мефурӯшумша, срочни пулум дар кора гуфтагия бардро. хулосаи гап, 5 сотиқ замин, ду тавремянка дар ноҳияи Ёвон, нархиш 37,000 сомонӣ мега. чӣ хел нархи арзон, бовар кунед. ина номерош, занг бизанед касе харидорай. дӯстони азиз, ҳозир як квартираро гап мезанем, баъд бо ҳамхели квартираҳои фурӯшӣ дар охири видео гарени арзонай. бардро ҳозир ҳамин квартираро гап мезанем, гӯш кунед. хоб квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, ду хонага дар якм этаж қарор дорад, 60 квадратный метр, домои пешина, хона ремонт дора. соҳиби ҳамин квартира гуфтагия ки ана кайлдор, кухни, ванна, туалет, ҳоҷатхона ҳам доштай. бардро отдельный будай, ванна, ҳоҷатхонаш отдельный будай, ову свет постоянӣ ҳастай, ҳуҷҷатош 100%. чӣ хеле гуфтам бардро, ду хонага квартира дар ноҳияи Ёвон, нархша 65,000 сомонӣ мега. чӣ хел нархи арзонда бовар кунед. ду хонага 65,000 сомон дар ноҳияи Ёвон,
хай ремонтш миёнаи бардро мегирӣ я ремонтш мекунӣ дар хона медрӯи зиндагӣ мекунӣ. ина номрои телефонаш касе харидорен занг бизанед. дӯстони азиз, эълона давом метем. монданаш ненохи бардро монда шида бошем. гуфтам ку хай якам тарак ёнбош кунена ва ҳамин я дона лайки бепла биҷихем бародарҷоно. ҳамин видеоро дар имотон падилица кунем, бо мо хеле хирсанд мешем. хоб дӯстони азиз, ин хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи Фархор. дар ноҳияи Фархор бардро 10 сотиқ заминай 3 дар хона. хонаҳо чӣ хеле десен коробкай. соҳиби ҳамин хона гуфтагия ки срочно мефурӯшумша 3 дар хона 10 сотиқ замин Фархор, кӯчаи Москва. нархша 75 000 сомонӣ мега. 75 000 сомон 10 сотиқ замин 3 дар хонаи коробка. мегирӣ я шикатурш мекунӣ, дар хона медрои зиндагӣ мекунӣ. номероша занг бизанед. дӯстони азиз, навора давом метем, мегзарем ба як хонаи фурӯши дига. ишам заминияи бардро бои заминои фурӯширо гап мезанем, хонаҳои заминиро, баъд квартираҳои арзонда мегзарем. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Сарбан бардро, номи наваш Леваканда, касе намедонад. 10 сотиқ замин 3 дар хонаи коробка гуфтагиай. 10 сотиқ замин 3 дар хонаи коробка. қариби аэропорта ЖД вокзал дабдай, пикет қарибиш дабдай, мости нав кардесан дар қарибиш. чӣ хеле гуфтам бардро, дар шаҳри Левакан, номи пешинаш Сарбан, 10 сотиқ замин 3 дар хонаи коробка. нархша 90 000 сомонӣ мега бардро. 90 000 сомонӣ. агар шумо бифоратон ки маълумоти бештара бигирем бардро, ин ҳами рақамҳо да занг бизанен, полни суратоша шумо да мепартоя. дӯстони азиз, эълона давом метем. аз ки ҷое ки замин, хона ё квартира дар корай, дар комментария бинависен. агар мо да через WhatsApp рӯӣ кардан бардро, мо инам хел рекламаш мекунем. ай ки ҷое мегем бардро, ма ҳаракат мекунем ки ай ҳамуҷа биёвум. касе меҳмонем бародарҷоно, подписатсияро аётон набурорем. ин хонаи фурӯшӣ бардро қарор дорад дар ноҳияи Данғара, 8 сотиқ замин 3 дар хона. хонаҳо коробкаам бардро, гирди хона чӣ хеле десен маҳкамай. соҳиби хона гуфтагия ки хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Данғара, Навободи Кавралӣ. срочно фурӯхта мешавад. нархша 93 000 сомонӣ мега бардро. 93 000 сомонӣ 3 дар хона 8 сотиқ замин. номерои телефонаш ҳастай, маълумоти бештара да ҳамин рақамҳо занг бизанед бародарҷоно. бардро ва хоҳарои азиз, эълона давом метем. касе ки тамошо кардеса бига ки о ака тамошо кардесам, ана мегзарем бардро ба квартираҳои фурӯшӣ, квартираҳои арзон, квартираҳое ки шумо мунтазираш будем. хоб бардро ин квартире десен қарор дорад дар шаҳри Исфара. дар шаҳри Исфара дар вилояти Суғд. як хонага дар якум этаж қарор дорад, 27 квадратни метрай. домои пешинай, хона ремонти замонавӣ кардагиай. соҳиби квартира гуфтагия ки квартира ҳолаташ хубай, ремонти замонавӣ дорад, дар шаҳри Исфарай, дар Нурафшонаш будай. хулосаи гап бардро, як хонага дар якум этаж, нархиш 85 000 сомонӣ мега дар Исфарай. номерои телефонаш ҳаст, занг бизанед. дӯстони азиз, эълона давом метем. мегзарем ба як квартираи фурӯши дига. квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи шаҳри Туз бардро. дар ноҳияи шаҳри Туз, духонага дар дим этаж қарор дорад, 50 квадратни метр будай. домои пешинай, соҳиби хона гуфтагия ки хона ремонт кардагиай. чӣ хеле дастурат десем бардро, ремонтам дора. соҳиби хона гуфтагия ки хонаи фурӯшӣ дар районаи вокзал Орентир, прокати калонам дар наздикиш будай. духонага дар дим этаж қарор дорад, срочни мефурӯшемша, бо савдои хуба мешава касе харидор боша. хулосаи гап бардро, духонага дар шаҳри Туз, нархиш 100 000 сомонӣ мега. чӣ хеле нархи арзонда, бовар кунед. ина номерои телефонаш, касе харидорай занг бизанед. бардро эълона давом метем, мегзарем ба як квартираи фурӯши дига. квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Рашт бардро, номи пешинаш Ғармай, касе намедона. духонага квартира дар 3 этаж қарор дорад, 50 квадратни метр будай. домои навастройкай бардро, хона чӣ хеле десен ремонт кардагиай. соҳиби хона гуфтагия ки хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Рашт, кӯчаи М Муҳиддин, 3 этажда қарор доштаи духонага. нархиш 113 500 сомонӣ, қариб 114 000 бардро.
хай мумкин бо арзон куна 113500 сомонӣ бо арзонам мекадай даиҷа нависагие ки арзонам мекунам. номерои телефонаш ҳастай маълумоти бештар бародарҷоно метавонед дар ҳамин рақамҳо занг бизанед. дӯстони азиз, эълона давом метиҳем. бисёри вақт бародаро ва хоҳарои азизи мо мисол ай тоҷикистон тамошо мекунанд, ай ғарбӣ, ай россия тамошо мекунанд, баъд бисёртар менависанд ки ай шаҳри душанбе квартира бисёртар монем, ба ҳамин хотир бародарои як квартираи фурӯшии дигар қарор дорад дар шаҳри Душанбе. якхонага квартира дар 2 этаж қарор дорад, 37 квадратни метр, ноҳияи Фирдавсӣ. дом новостройка, хонач хеле десен, ремонти замонавӣ кардагиае. соҳиби квартира гуфтагие ки адрес шаҳри Душанбе, автосентр пеши таксиҳои Кулоб, корвонам наздик будай. евроремонти замонавӣ кардагиае. якхонага дар 2 этаж, бо як бор дига такрор мекунам, дар шаҳри Душанбе нархша 150,000 сомонӣ мега. 150,000 сомонӣ. номерои телефонаш ҳастай маълумоти бештара занг бизанед. бародаро ва хоҳарои азиз, эълона давом метиҳем. мегзарем ба як квартираи дига. бародарои квартира десен қарор дорад дар шаҳри Бохтар, номи пешинаш Қурғонтепа. якхонага дар 2 этаж қарор дорад, 28 квадратни метр, райони 14 микрорайон гуфтагия бардаро. домои пешинай хона ремонт кардагиай. соҳиби хона гуфтагия ки хонаи фурӯшӣ дар назди масҷиди 14 дуюм ошиёнада будай, якхонага бо таъмири замонавӣ, яъне ки бардаро ремонти хубам доштай. хулосаи гап бардаро чӣ хеле гуфтам, шаҳри Бохтарда якхонага дар 2 этаж нархиш 165,000 сомонӣ мега. чӣ хеле нархи арзонда, бовар кунед. ина номерои телефонаш, касе харидорай, касе дар квартира дар кораи шаҳри Бохтар, занг бизанем бародарҷоно. дӯстони азиз, ин буд навори хонаҳои фурӯшии имрӯза. касе ки то охири видеоро тамошо кард, бародаро дар комментария рақами 1 бинависед. ман мефаҳмам ки шумо то охири видеоро қатъиман хел тамошо кардем. ва бародарҷоно, агар видеои мо шумода мақбул шуда боша, ҳамин як дона лайки бепала биҷиқем бародарҷоно, бо мо хеле хурсанд мешавем ва битонед ҳамин видеоро дар имо дар дигар сайтҳоятон падилитса кунед. ва аз ки ҷое ки замин, хона, квартира намондум, бародаро дар комментария бинависен. агар ма бародаро арзонтарша ёфтам, мисол арзонтарша дар WhatsApp мароӣ кардан, инам хел реклама мекунам. хуб, бародаро ва хоҳарои азиз, дар ки ҷое ки бошен, худо нигаҳбонтон боша. то видеои оянда, худо нигаҳбонтон. хайр.